ҳар касе ки гуфтан маълумот метиҳад ба мақомотҳои Русия ба ҳамон нафаре ки мисол дани метиҳад оиди и гуна нафарҳо то чанд қадам мона патент аз муҳлати сипоридагӣ мегузарад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Боз дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирон чӣ пешниҳод карданд? Як дона лайк гузоштан фаромӯш накунед дар видео. Бародаро, ягон нафари шумо бихоҳед донистан ки аз Россия депортатсиятон кушодаҳа ё ки маҳкамаи ҳозирам, номери WhatsApp меброяд, бинависен, проверка мекунанд. Дар Думаи давлатии Русия пешниҳод шудааст ки ба шаҳрвандони ин кишвар барои додани маълумот дар бораи муҳоҷирони қонуншикан маблағ пардохт карда шавад. яъне ки пешниҳод кардани ягон маълумот оиди нафарҳое ки документ надоранд, мисол бо тариқи маблағситонӣ хостанд ки ҷалбшон кунанд. ин тарҳ аз сӯи вакили ҳизби мардумии нав, яъне ки аз сӯи ҳизби Нови Люди ба Думаи давлатии Федератсияи Русия пешниҳод шуд. бар асоси он, русиягиҳо ки дар бораи муҳоҷирон бидуни қайд, раводид ё бе патент ба мақомоти Русия маълумот медиҳанд, дар сурати исбот шудани он подош мегиранд. яъне бе регистратсия, бе патент, бе иҷозатнома мисол зиндагӣ мекунанд ё кор мекунанд, ҳар касе ки гуфтан маълумот метиҳад ба мақомотҳои Русия мукофотпулӣ дода мешавад. лекин мақсад дар ҳолате ки асос дошта бошад. агар инчунин пешниҳод карданд ки ҷаримаҳо барои муҳоҷирони ғайриқонунӣ то 100 000 рубл боло бардошта шавад ва ҳамин маблағе ки ҷарима таъин карда мешавад ба ҳамон нафаре ки мисол дани метиҳад оиди и гуна нафарҳо 50%-ш пардохт шавад. ин як пешниҳод буд танҳо, бародари азиз. яъне дар ин бора ягон чи қабул шудагӣ нест ҳозир ва дар Думаи давлатӣ ин чиз баррасӣ карда мешавад. аввалан зиндаву сарбаланд бошен, комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. агар ягон нафари шумо бихоҳед ки ба границаи Қазоқистон сафар кунед ва ҳуҷҷатҳои худтона аз нав кунед, номерошон меброяд, занг занед, граница мебаранд. Холмурод нависонда. Ассалому алайкум ака. ҳамин аннулироват кардагӣ патентора айсари нав додаш сай меган. рост боша? 1126 навқати пешакӣ раҳмат ака. бародари азиз, мо дар ин бора гуфтем ки як информатсияи пурраву даставерни дастрас ки кардем ва ба асос боша ҳамин чиз, баъд видео мекунем. интизор бошед шумо да, худо хоҳад якрӯзада ҳамаша ба маълумоти шумо мерасонем. рома нависонда. дар ҳаётот рост намегӣ. чӣ ба баъзеи шумо ҳамин қадар дилсиёҳем, мақсад як нафара мехоҳен ҳама вақт пас бизанен, гапи ганда биген. ин корову ин гапҳое ки шумо мегӯед, бовар кунед, ягон зараву ягон майда кори моро қафо намезанад, моро дилшикаста намекунад. ҳастай ба хотире ки ҷа нафарҳои видеои моро тамошо мекунанд ва интизоранд. ба ҳамин хотир биёен айпаи кору бортон бошен. хеле одамо вақтитона сарф накунем, чунки ба назар намегирем. маъруф нависонда. салом ака. ман ба укази президент патент сипоридам. муҳлат камтар монда. получен рафтам, регистратсияам дани база гуфтан надорад. то чанд қадам мона патент аз муҳлати сипоридагӣ мегузарад? метавонам гирифта. муҳлати мақсад получат кардани патента бугӯй, агар то бояд пеш аз ҳамин супоридани ҳуҷҷатҳо барои патент ва ҳамин хотир регистратсияотона проверка кунед ки база дани дора ё ки не. ва шумо ҳозир бирен, агар проблематона ҳал бикунед, метавонед рафта бигиред. мисол ба ягон одами боваринок бикунед ки ҳозир ҳамун регистратсияҳо аз база дани бисёр вақтҳо мешавад ки мегиранд, аммо одамое ки ҳамин корро мекунанд бо удалид мекунанд. бақиров нависонда. салом акаи Сорумон. ман граница гузаштаистам. ба самолёт Қазоқистон мешава бигзарам? бале мешава. ба самолёт мегзарем, ба мошин мегзарем, фарқ надорад. главни барои айнав кардани документҳо шумо бояд граница бигзаред. олимов нависонда. салом ака. запрети ман рӯзи 16 май мешавад. баъди чанд рӯз метавонам бирам Россия. ҳамин вақте ки муҳлатш ба охир мераса, барои дилпир будани худтон як бор шуғли аҳолӣ бирем, ҷои шиноснома ва раводида тафтиш кунем ва асосаш ки ҳам як моҳ бигзара баъди бучидани муҳлат вероятност бисёртар мақсад барои аз база нест шидани ҳамин кирдор. сироҷов нависонда. аэропорти Казан, Татарстон самый лучший аэропорт. вообще проблема нест.
خداوند کنه که پرابلم نباشه، مشکلی نباشه، ولی چی 100% گارانتی نداره که در او جاها نمیکنن پرویر کرد. ممکن روزی رفتنی بعضی همین حالت نباشه، ممکن بعضی رفتن ده باشه. یک نفر دیگر نوشته سلام مکای سارمو. دعوت کنی به خدمت تمام شد یا اینکه نه؟ بله، نقشه پره به انجام رسیدگی، لیکن افیциальний فرمان تمام شدنش بگیم به آخر رسیدنش از 27 می به نظر گرفته می شود، چون که از روز 1 اپریل تا 27 می دوام میکند. زنده و سربلند باشین تا ویدیوهای دیگر. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.